Генерал Ҳаёт Шарифхоҷаеви 51 сола муовини собиқи раиси Хадамоти амнияти миллии Узбекистон боздошт шудааст. Яке аз афсарони Вазорати корҳои дохилӣ дар ин бора рӯзи 2 апрел ба бахши узбекии Радиои Озодӣ хабар дод. Як муфаттиши Додситонии кулли Узбекистон ҳам иттилоъро тасдиқ кард, аммо дар дафтари матбуоти Додситонии кул гуфтанд ки дар ин бора чизе намедонанд. Муфаттиши Додситонии кул гуфт, Шарифхоҷаев дар чорчӯби таҳқиқи парвандаи Додситонии кулли собиқ Рашид Қодиров ва собиқ муовини аввали Додситонии шаҳри Тошканд Миргалм Мирзоев боздошт шудааст. Ба қавли манба, инчунин Зиёдулло Иногамов, раиси пешини шуъбаи мубориза бо ҷиноятҳои молиявӣ ва қонунигардонии даромадҳо алайҳи ӯ шаҳодат додааст. Иногамов яке аз 25 нафарест, ки дар амалиёти рӯзи 20 марти Вазорати умури дохилии Узбекистон дастгир шуд. Ба қавли ҳамсоҳбати мо, дар Додситонии кул рӯзи боздошти генерал Ҳаёт Шарифхоҷаев манзили ӯро дар ноҳияи Мирзо Улуғбеки шаҳри Тошканд ва хонаи ҳамсари собиқаш дар Бешағоҷ кофтуков шудааст. Ин бори дуввум аст, ки генерал Ҳаёт Шарифхоҷаев боздошт мешавад. Баҳори соли 2015 алайҳи ӯ бино ба гумони даст доштан дар фасоди молӣ ва аз худкунии амволи давлатӣ парванда боз шуда буд ва манобеъи Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ӯ дастгир шудааст, аммо кай ва таҳти чӣ шароите озод шуд маълум нест. Тобистони ҳамон сол Ҳаёт Шарифхоҷаев аз мақомаш рафт. моҳи декабри соли 2013 Гулнора Каримова дар як мусоҳибааш бо нашрияи Ҳуррият гуфта буд, ки бародарон Шарифхоҷаевҳо дар фасод даст доранд. Баъдан дар мусоҳибаи муфассалаш дар нашрияи Швейтсарии Билан Каримова дар бораи фасодкории Шарифхоҷаеваҳо маълумоти бештар дод. Ҳаёт Шарифхоҷаев он вақт муовини раиси Иноятов раиси Хадамоти амнияти миллии Узбекистон буд. Соли 2016 Ҷавдат, бародари хурдии Ҳаёт Шарифхоҷаев, барои соҳибкории ғайриқонунӣ, фасод, тамаҷҷӯҳӣ ва аз худкунии амволи давлатӣ айбдор шуд. Додгоҳи низомии Узбекистон ӯро ба 16 соли зиндон маҳкум кардааст. Ҳаёт Шарифхоҷаев дар ҷашни 16-солагии истиқлоли Узбекистон бо ордени шоншараф қадрдонӣ шудааст. Вай аз 2 издивоҷ соҳиби 4 писару 1 духтар аст.